Алҳамдулиллоҳ, ба дастгирии шумо барои Мубинаҷон 360328 рубле ба онҷо чекша мемонам. Мебинем, бародарои азиз, ҳаматонда бо як бор дига мегӯм, ҳазор раҳмати калом, ки дастгирӣ мекунен ҳамин Мубинаҷони майдаака, ки барои оператсия 670 000 дар кор буд. Масалан, ман ҳамаша монда бо навор мемонам, дақиқа мебинед дар иҷода экранда. Илтимос барои ҳамин кӯдак 670 000 дар кор. Ҳозир ҳамин видеое ки збор кардем, бо аз дигар ҷо бародаро ҷамъ кардан, мақсад ҳамсоя қишлоқҳо дигар дигар ҷамъ кардан, ана чӣ ном дорад, ана чӣ ном дорад, 360 000 ҷамъ кардем барои ҳамин оператсияш. Иншаллоҳ, ки ба хости Аллоҳ, ана чӣ ном дорад, каме ками дигараш мондагӣ, як дастгирӣ дигар кунед, 670 000 дар корай. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, бародарои азиз, чанд қай ки метонем, и ширинаки ширинакиша биёхӣ. Мубина, этра дар больница чӣ кор кардам? Укол кардам? Ай куҷо укол кардам? Ку Мубина, ку ку ай куҷо укол кардам? Ку ишом темара? Ман телефон мехапам, ку ту нишон ай дасту ҳамҷо даст укол кардам? Ай куҷо куни? О, хел хел нишон. Ку хел нишон, дар куҷо укол кардам? Ку? Дар больница укол кардам? Э, молодец. Ана, бародарои азиз, мақсади кӯдак, бовар ки ба як азоби хап шуд, ба як азоб дар иҷа шинондем. Шояд ҳамин қадар мақсад чие, ки барои ҳамин ҳаракат кунем, се чор қадам, панҷ қадам мезана, уҷам нафас мақсад маҳкам айравоям, шишое ки ҳамон диле ки бояд чӣ кунад, ҳам клапано маҳкама. Барои ҳама бо як бор дига аз ҳаматон хоҳиш мекунам, чӣ бугум, намедонам дигаи блогерои моро чӣ бугум. Бовар кунед, илтимос, ҳаматон хоҳиш, блогеро, чанд қай ки метонен, ҳамин видеоро скачать ки мо на жалб мезанем, то и харӯза ма ягон каса жалба задагӣ нестем, ки ма туро жалбат мезанам гуфта. Хоҳишай ҳаматон, сообщество агар наметонед, дар як сообществош ки беҳтарини беҳтарин мешава, ҳамин Мубинаҷон тезтарак оператсияш кунанд. Бо рафта навор мекунам, ай больницаам ки ина ё ай больница биромаданша навор мекунем, ки ина Мубинаҷон ба дастгирии шумо, масалан, ина наворш кардем, ина биромад, Тоҷикистон равон шукрам, бо мерава, масалан, пай зиндагишон бо мешава. Вале хоҳиш мекунам, бародарои азиз, мақсад ина номерои карта, номерои телефон Сбербанк, кай ҳама када занг бизанем, бо биёен, кадоме ки хоҳиш агар исчон кардан дорем, биёен, бо тезтара якҷоя мешем, бениҳоят хуб мешавад, тезтар ҷамъш мекунем. 360 000, ана фикр мекунам, 313, 315 000 дига мешава, мақсад ҷамъ кардан дар корай. Як дастгирӣ дига мекунем, беҳтарини беҳтарин мешавад, барои ки барои Мубинаҷон бениҳоят хуб мешавад. Чанд қай ки хоҳ як рублай, хоҳ 10 рублай, ҳамун агар надорӣ, сум надорӣ, мебинӣ ки сум надорӣ, бародарҷон, ҳамин як аз хоҳиш ҳамиқа ҳамун лайк бимон, поделиться ки имо дорӣ, ватсап бо дигар бародаро рӯй, ки шояд ё ту ё ки ман сабаб мешавам, ҳамин Мубинаҷон як хайрхоҳ мебинад, хайри хеча мерасона. Ҳам ман савоб мегирам, бародарои азиз, ҳам шумо савоб мегиред, ки шумо ҳам сабаб мешавед, ки дар як одам гароиш мекунӣ, ҳамун одами хайрхоҳ мебинад, хайри хеча мерасона. Ҳар як мо савоб мегирем, иншоалло. Ҳеҷ вақт бо мегӯм, як бародари азиз, ҳар як хайре мекунед, ҳар як чизе мекунед, ай и дунё ҳеҷ вақт нигоҳш накунед, аз ҳар ду рӯзи қиёмат барои калам накун. И дунёи мо ҳеҷ нест, як рӯзем, ду рӯзем, пага як мошино мезана, як чимо мезана, мерем, всё, як сабаб мешава, мемирем, мерем, тамом. Чизе ки мекунем, бо мегӯм тон, ки бародари азиз, хоҳиш мекунам ай ҳаматон, чизе ки мекунем, фақат барои ӯ дунётон кунед. И дунё ҳеҷ нест, ду се рӯзе мебирем, мерем. Барои ҳам хоҳиши ҳаматон, бо як бор дигар, видео дарози бад мешава, як рубле, 10 рубле, бо сум надорӣ, поделиться ки дар имо, ватсап, фейсбук, ҳозир ҳама ҷо сайт гирифтагия, дар ҳамун сайтҳо партоб, ҳами Мубинаҷона дастгирӣ кунем, бугу бениҳоят хуб мешавад. Аллоҳи меҳрубон ҳамата нигаҳбон боша. Барои дастгириётон, барои ҳурматотон, барои суханҳое ки менависед дар комментари беҳтарин, бо мегӯм, ҳазор раҳмати калон. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша, ҳамеша боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.